Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Бо шумои устои мо Муҳаммад. Бародаро, навори имрӯзаи мо дар бораи нархи навои плитка, яъне кафел мерава. Оз мо қарор дорем дар мяскомбинат, складои мяскомбинат, ҳамин дар шаҳри Душанбе, вообще дар Тоҷикистон, ай ҳама ҷои нархи кафели арзон ва вибри бисёр дар мяскомбинат меша. Мақсад ки бародара, кафелое ки шумо мебинед, ҳамин кафело нархшон, кафелои Эрон нархаш як квадраташ 70 сомон. Тамоми намудаш ки сиён карда ҳамаш 70 сомони. ане декортои мобайнаш дар дириш медроя, қаламчо адел нисумай бародаро. Қаламчо буфорад мехарӣ, нафорад бе қаламчарам мешава. Мақсад мефурӯшанд. Як қаламчаш 20 сомон. ҳамин як ҳамон да ҳеч нарава 20 дона қаламча мерава. 400 сум пул эконом меша, кадом ки нагира, кадом ки бу 200 сум мегира. Зависита шумо мекунам. Баъд бародаро, лайка ҷиқидана аётон набурорин, подписатсия кардана аётон набурорин. Агар қинд ки набоша, як падилитса кунем бародаро да. Иншоалло ки ба як ҳамун ҷиқидани кнопкае ки шумо меҷиқед падилитса мекунед, зиндагии мо хуб меша, мо хеле хирсанд пешравӣ меша. Ба ҳамон хотир иншоалло ки дар ҳақтон дуо мекунем бародаро. Баъд мегзарем ба кафелои пол бародаро. Кафелои пол неҷада кафелои 60 ба 60 астай. Квадратшон 90 сум, 100 сум, 50 ба 50, 85 сум, 75 сум, 60 ба 60. ҳамин нархи охириш 90 ай. Як квадраташ ё серани там бигем да. Чанд фирқа дора ина, мураммари сиёҳ, мураммари сафед. Мақсад ки ана кафелое ки шумо мебинед бародар, ин кафелои мураммарои 1.20 ба 60, иёро меша пай телевизор да бизани, меша декортиш кунӣ, меша ҳамом да бизани, ганда фасон меян, глянсиш беҳад ба зебай. Беҳад ба зебай. ҳамин квадраташ ай 200 то 300 400 ҳар хел дора мешаниё. ҳамин донаш 140 сум меғалта эрониёш. Ҳиндустонаш камтар глянсаш бисёртара, Ҳиндустон 200 сум меғалта як донаш. Масалан, ин кафелоам беҳад хушумиян. Агар ҳамон камтар калон боша, вообще аҷоиб меян. ҳамон майдада қана мегам. бародаро, ба шумо тамошои хуб, боқӣ дар амони Аллоҳ. Бо як борига мегӯмтон бародаро, дастгирӣ кардани аётон набуроре. Иншаалло ки дар ҳақтон дуо мекунем. Тоҷикистон ба пеш, зиндаву сарбаланд бошед.